Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони азизу меҳрубон. Боз ҳам омад омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яке шумо муборак бошад, апаву хоҳарои азиз. Ва бигем, дигар ман вақте ки дар иззати нафси ман як кас мераса, ман қарор истода наметонам. Ва ҳамчуноне ки онҳо гав мезананд, ман ранги онҳоро гав зада наметонам. Ва мехоҳам ба ҳамон апаи азизе, ки дар доираи шариат бениҳоят аз мо, бигем, аз замин то осмон бениҳоят хуб гав мезана, хушрӯ гав мезана, хондагия ҳеҷ маҳал мо ба хондагиҳо баробар шуда наметонем. Ҷавоби имрӯзаи хидмат, бигем, ҳам ай рӯи қонунам имрӯз ман ҳақ дорум ба ӯ ҷавоб битим, ҳам ай рӯи шариатам, барое ки ман дар видеое, ки барои Фаберлик кард, валлоҳ алам, коршам надорум, вообще корш надорум, барое ки он ҷое ки ман кор мекунам, ман, алҳамдулиллоҳ, луқмаи мехӯрдагим ҳалола, сертификати ҳалол дора. Ва ҳозир ман маънои корам мефаҳмонам ва дар саволошам ҷавоб метиҳам, хатогиҳошам гав мезанам. Албатта, ягон зан, ягон зан, ягон банда бегуноҳ нест. Ҳамаи мо гуноҳ дорем ва гуноҳҳои мора Худованди азизу меҳрубон бахшандаву меҳрубон аст. Иншоалло, вақте ки тавба ки кардем, моро мебахшад. Ва чӣ гуфтаниям барои ҳамон зане, ки сурати акси мара дар рӯи наворуш мемона, бо барое ки, бигем, просмотри наворуш ки бисёртар шава, бо акса дигаргун мекуна, ҳар хела мекунада. И сурат ма мемона, вай сурат ма мемона. Аҳамиятш додестам да, ман ягон чиз гуфтагӣ набудам. Вақте ки расми мара, акси мара ки мегираву истифода мекуна, барои пешравии каналаш истифода мебара, и уже дар иззати нафси ман расидестай. Вай чӣ гуфтанем? Аввалш ки, апаи азиз, худат беҳтарин шахсе будае, ки яке аз хушбахттарин занҳое будае, ки шавҳари ту, раҳмат ба шавҳари ту, ки ман и хеле марда якум бор дидестам, ки зан шабара дар Арабистон чанд сол бухона, бигем, ки озод бурора дар Ютуб бумонаша, ки буро анамихе гав зан, дастгириш куна. Бениҳоят худат хушбахттарин зан будае, ки худ азоба дидагӣ нести, апаҷон, худ азоба дидагӣ нести. Ман имрӯз и заключительный, бигем, видеои ман мешава. Хоҳ баъди и видеои ман миллионта видеои дига куна ҳамо апаи азиз, ман дига корш надорам. Имрӯз онце ки дар дили ман ҳаст, ман ҳамуро гав мезанам. Бурдай, хонондайта, овардай, чор кӯдаки дар хона мондагӣ, мерай, дар саҳроҳо мешинӣ, навор мекунӣ. Мақсад, тура ҳамин иҷозата додай. На ҳама мард ихе шуда метона, медонӣ, апаи азиз? На ҳама мард занша дар самолёт бигира, Арабистон бара, дар уҷа дар мадрасаҳо бухонад. Ба фикрам, ба ҳамун кӯдакдор будагӣ, хондагӣ. Ҳеҷ маҳал дар и давру замона ягон шавҳар, хоҳ исломӣ, хоҳ қонунӣ, занша ягон ҷо иҷозат наметиҳад, ки бихонанд. Мо ҳамамон орзу мекунем, ки барои ҳамаи мо анам хеле шавҳар Худованд талаб, Худованд ҳамаи шавҳарҳои моро, бигем, ки анами хел меҳрубон кунад нисбати мо, ки ҳамаи занҳо агар ранги худ шавҳар медоштанд, дар Фаберлик кор намекарданд. Апаҷон, хата шавҳарат обеспечить мекуна, нигоҳ мекуна, та ай ҳеҷ кам нести. Бо имрӯз буромадагӣ, апаҷон, илтимос, ма да гапат бовар надорам. Вақте ки худат мегӣ, ки ма то 500-600 нафар як группа кардагием, фақат дарси ислом меомӯзум дар Ютуб, просто барои рост ҳидоят мекунам. Апаҷон, просто так ягон кас ягон як стакан ов наметиҳата просто так. Худат, ҳамаи блогерро пул гуфта блогер мешаванд, пул гуфта блогер мешаванд. Имрӯз мо, бигем, як сол мешавад, ки ман аз Ютуб пул намегирам, лекин ман барои пешравии компанияи Фаберликам видео мекунам, ки ана пешравӣ кунам дар кору фаъолиятам. Худам имрӯз, худат ки дар Турсия зиндагӣ мекунӣ, уҷа да блогерро да пул метиҳанд. Инаш як дуюмаш. Хай, майли, ишам як тараф монем. Оне ки публично худат мебироӣ, агар худ мусулмони ҳақиқӣ бигирӣ, ман намегӯям, ки худ мусулмон нести, худ мусулмони, ҳамаи гуфтаҳот ай рӯи Қуръонай. Оне ки дар бораи ҳаром гав мезанӣ, бигем, бениҳоят хушрӯ гав мезанӣ, одами хондагӣ маълумай, маълумай, ки бениҳоят фаъол хондагӣ. Ман мулло нестам. Ман бигӯем, ки Қуръон мехонам, не ки ман маънои Қуръона намефаҳмам. Ки ман мехонам Қуръона, қироат мекунам, нағз мебинам, ки дар ҳамин хонаи ман қироати Қуръон боша. Ҳам сураи Каҳф ва рӯзои ҷумъа мехонам, ҳам қироат ай телефон мемонам, нағз мебинам. Ман ҳамин Қуръон, чтобы дар хонаам садо бития, ман нағз мебинам, лекин ман мутаассифона намефаҳмам, ки чӣ хондестам. А худат медонӣ. Ана худта ҳеҷ ка ҳечи нагуфта, апа. Худат пеш аз оне ки бояд дар бораи Фаберлик видео мекардӣ, бояд ки маънои корра мефаҳмидӣ. Дар якум видеот гуфтагие, ки дар якум наворот гуфтагие, ки занҳоро маҷбур мекунанд, ки да 10 000 рубл харид кунану 50 балл кунанд. Апаҷон, и гапат хатоя, ки худат мулогира хондагӣ, мулогира медонӣ, шариата медонӣ. Ман ки кор мекунам, корма медонам. Ман имрӯз корма барои худат мефаҳмонам. Дар компанияи Фаберлик, апа, кадоме ки регистрация мешавад, бепул регистрация мешавад. Мо бепул барои ӯ инсонҳо корра меомӯзонем. Компанияи Фаберлик ойликакӣ неста. И коре нест, ки мо кор кунем, ҳар моҳ ойлик бигирем. Бизнеса. Бизнесмона мо команда месозем. Мо айрӯи команда, айрӯи товарооборотмон ОС, вознаграждения, туҳфа аз тарафи компанияи Фаберлик мегирем. Ана инай маънои кори мо. Ва дар 10 000, апаҷон, 50 балл мешавад. Дар 10 000, бигем, ки 100 балл мешавад, 50 балл намешавад. Дар 10 000 100 балл мешавад. 10 000 пули калона. Ва дар 3,5 ҳазора мо метонем 50 балл кунем. Фаҳмиден, апаҷон? Дар 3,5 ҳазора мо метонем, ки 50 балл кунем. Ва ҳамон шахсоне, ки шуморо мегӯянд, ки мо банкрот шудем, ҳол он ки компания Фаберлик дар ягон кас қарз наметиҳад, ки он шахсҳо банкрот шаванд. Албатта, ҳама магазин кушода наметавонад, ҳама банкетный залҳо кушода наметавонад, ҳама ресторан кушода наметавонад, ҳама кафе кушода наметавонад, барое ки и бизнеса меша. Рӯзои шанбе, якшанбе кафеҳо хушрӯ кор мекунанд, ки рӯзои выходной ҳама қати оилаҳошон мераванд. Ман барои шумо мисол мебиёрам. Ман ай шариат, бигем, 100% ранги худат намедонам, не ки ман дар баробари кори худам ман метавонам мисол оварда. Хоҳ кадоме қабул мекуна, хоҳ қабул намекуна, вақте ки дар иззати нафси ман расидагиан, ман бояд бифаҳмонам. Имрӯз дар комментарияи ман Саидаи ҳаром худат, ҳол он ки, апа, публично акси мара мондагӣ, ҳаромхӯри Фаберлик гуфтагӣ. Ҳозир агар ман ҳамин кор ма партам, ки ҳол он ки кори ман 100% ҳалолай, дар қади кӯча ба се кӯдакам гушна бимону, мара на худат, на ягон каси дига нон наметиҳанд. Ва ҳо як Саида не, миллион зане, ки дар компанияи Фаберлик кор мекунанд, ҳамашон уже зиндагиҳошона дигаргун кардагиянд, уже хушбахтии зиндагиро дидестиянд, уже дар зиндагишон пешравӣ кардестиянд. Худат дар видеот мегӯ, ки ма 10 нафар одаме, ки одамое, ки ай уҳдаи кор намебироянд ва ё худшона маҷбур мекунанд, харид мекунанд. Мо дар группаҳомон, ман 35, 40-та группа дорам. Дар группаҳо мегӯм, ки духтарои азиз, мо пул гуфта омадагием, пул расход кунӣ омадагӣ нестем. То маънои корро нафаҳмен, заказ накунен. Шумо да дар кори ҳамун шампуну собуни дар корито нагирен, тамом, стоп. Корро ёд гирен аввал. Чизеро намефаҳмен, савол ҷавоб кунед, мо шумо да меомӯзонем. Ҳамон шахсоне, ки банкрот шидиянд, чӣ хел банкрот шидиянд, мо да доказать кунем, ку мо бифаҳмем, чӣ хел банкрот шидиянд, ки компания Фаберлик ягон кас да қарз наметиҳад, ки мо банкрот шавем, ё ки агар мо аз уҳдаи кор набуроем, компания Фаберлик ай пушти мо кофта кофта намерава, ки ҳа, ту кор дуромада будӣ, чӯа ту кор накардеси, биё, ма тра штраф кунам, банкрот кунам. И хеле калима вуҷуд надорад дар компанияи Фаберлик. Ва он туҳфаҳое, ки меги, апа, ки туҳфа мегӯянд наметиҳанд, метиҳанд. Ишам биёр, доказать, ки даки туҳфа надодиянд. Компанияи Фаберлик международный компания ҳай, сертификати ҳалол дорад, сертификати ҳалол дорад ва 25 сол шуд, кору фаъолият дорад. Дар Тоҷикистон 14 сол шуд, ки одамо кор мекунанд. Дар Тоҷикистон зиёда, хато накунам, ай 300 000 пункт выдачи Фаберлика. Ҳозир худат медонӣ, ки ба як калимае, ки худат ҳозир таҳти кора нафаҳмида биромада гуфтагӣ, ҳамаи оилаҳо дар ҷангу ҷанҷол рафтеста, ҳамаи зану шавҳара ҷанг андохтагӣ. Ман агар мегум, ку ризқи одам азалия, агар ҳозир компанияи Фаберлик набошам, ман любой ҷо, ман ягон кор изо намекашам. Ман полшӯиам мекунам, ман и кардагим полшӯия. Ман ҳама корра мекунам, ки зиндагима ба луқмаи ҳалоли худам пеш барам. Ман 3 сол шуд дар соҳаи интернетиям, 3 сол шид. Ки ман ба ин рӯзҳо расидагӣ. Ман намегӯм, ман дар як шабонарӯз партнёри компанияи Фаберлик шудам. Ва он занҳое, ки пули дасти мара мебинанд, пешравии мара мебинанд, имрӯз регистрация мешаванд, пагаҳ мехоҳанд, ки ранги ма пули даст бигиранд, ранги ма хонаву мошин бигиранд. Ин намешава. Охи, то одам меҳнат накуна, кор накуна, команда насоза, ин кор намешава. Ва духтаракое, ки дар командаи ма кор мекунанд, албатта, ма онҳоро 100% дастгирӣ кардагим ва ё меҳнат кардагиянд. Имрӯзҳо, ҳамин рӯз, то агар ҳамин директорои ма ғавғо намекарданд, ман имрӯз видео намекардам. Директорои мо биромадиянд, мегӯянд: «Сайда, мо историяҳомона навистем, дар ватсапи ҳамин зан роӣ кардем, дар ватсапи ҳамин зан муроҷиат кардем. Кадоме агар бига, ки мо дар компания Фаберлик пешравӣ кардем, ина ма очам да ёрдам кардем, яташ гудакш касали рага, лечение гудакша гирифтагия, яташ бигем, чанд каси дига да хайр кардагиай, як каси дигаш уже қарзо қарздор будагиай, кор карда, уже пули калон гирифта, қарзоша додагиай, фақат скрин экран кардагиан дар кор боша. Апата, агар худи 10-та, бигем, он шахсоне, ки шикаст хӯрдиянд дар компания Фаберлик, ва 10 касе, ки худат публично гуфтаисти, ки ман мусобиқа розыгрыш гуфтаисти, ку мусобиқа мекунам, ба ирсӣ розыгрыш мешавад, тӯҳфатон метиҳем, ки шумо да ма бинависе, рӯй кунем, ман 20 нафар шава дар каналу мегу. Меги ку ма барои худат, апаҷон, ту як сухан кун, ма барои худат 1 миллион одаме, ки ай компания Фаберлик меҳнат карда, команда сохтагиам, пул мегиранд, 1 миллион ма қати историяҳошон, номерои телефоншон, ҳар якташа як видеои фасон мекунам, ки худат бинӣ, ҳамаша бинӣ ба чашмат, ки одамое, ки ай компания Фаберлик кор мекунанд, меҳнат мекунанд, пул ба даст меоранд, нишонат битиям. Мегӣ, ки дар компанияе, ки одам то кор накуна, вайда пул намедодиянд, и ҳаромай. Албатта, то харид накунӣ, пул намегирӣ. Ман мефаҳмонам ишам. Медроӣ, регистрация мешӣ бепул, кора ёд мегирӣ, команда месозӣ, то личный объёмат анамун 3,5 ҳазор да то харид накунӣ, ойлики компанияра намегирӣ. И бигем, ки правилаи компанияи Фаберлика, правилаи мегирем, ки ина поварӣ ҳастанд, зану мардҳое, ки поварӣ кор мекунанд, мераванд дар ресторано, просто бираванд, як ҷо бишинанд, поварӣ накунанд, пулшон метиҳанд, апаҷон? Охи, и хеле мисол миллион таҳай. Уборщицагӣ будроӣ, нашувӣ ягом ҷора, бурай, ту ҳам кор дуромадагӣ, ягом ҷора нашувӣ, пулат метиҳанд, апаҷон? Наметиҳанд. Магазиное, ки продуктовиянд, миллион миллион продукта просроченный мешава, бечорао банкрот мешаванд, не ки умедшона канда намекунанд, барое ки ҳуй кардиянд магазина, бояд дальше кор кунанд. Ё анамиё бизнеса. Охи, ҳамаи кор правила дора, ҳамаи кор правила дора. Бе правила чия? Ина шумо гап зане, бе правила чия? Ҳатто ҳамин шариати мо, агар мо панҷ вақт намоз нема, мо мехонем, худ мегӣ, ки занҳо бояд косметика накунанд, занҳо бояд ки, занҳое ки, агар ман хато нафаҳмида бошам, косметика мекунанд, чуна тағйир меёбанд, намозу рӯзаи ва ё қабул нестай, худат мегӣ. Охи, мо кадоме ки мекуна, косметика мекуна, намекуна, худат бояд як бор ай пешон бигзарӣ ва ё қаври ҳама, бигем, ҷидои ҳама, рӯзи қиёмата худаш ҷавобгарай. Не ки онҳо барои шавҳарошон мекунанд. Сирма дар шариат ҳаст, сирма, усма дар шариат ҳаст, ки бояд занҳо барои шавҳарошон худшона зебо кунанд. Охи, ҳамун шавҳарое, ки мо мона бигем, барои ҳамун занҳое, ки барои худшон, барои ваё хушрӯ накунанд, ваё бо мераванд пеши анаму косметика мекардагиё мераванд. Ягон каса мисол намебиёрам, худма мисол мебиёрам. Апа, ман дар як ҷангали Россия зиндагӣ мекардам ба номи Тагочин, дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекардам. Ма барои шавҳарам, бигем, ки ма барое ки ай шавҳарам набурому, шавҳари ма мара дӯст бидора, ҳурмат бикуна, кори мардакирам кардам, занакирам кардам. Рӯз то бегай, соати 4 то 10-и шава, дар даруни огород як метр чӣ мебурдум, утеплитель мебурдум, намозома дар даруни огород мехондум, гудаком сара даҳаношон чирк, дар даруни огород рӯз то бегаҳа картошка бишнон, алаф бичин, алаф бикан. Шавҳари ман мегуфт, ки ҳавлии занда бояд тап тоза, ранги арӯс боша, ягон дона барф набоша. Барфи боридагира ма ба зоғнул мекандам, ях мекашидам, мебировардам, ки шавҳари ма будроя, ки ҳавлии ма хушрӯ боша, ма ба дили шавҳарам кор кунам. Не ки шавҳари ма рафт, да шаҳри Новосибирск як занаке, ки косметика кардагиай, фасон мегарда, дар як кафе кор мекуна, ҳамура гирифт, қати ҳаму зиндагӣ кард. Мара як моҳда як бор хабар мегирифт, барое ки ҳақиқат нест, апаҷон, апаҷон, ҳақиқат нест. Мо ҳазор агар хидмат задам, куштам, бо омад, зулм кард, боз зад ма болоӣ. Ман набуромадам, сари кафидагӣ ма дар Ютуб нишон будем, 6 моҳи синяк ма, почаҳои даридагӣ ма, рагои буромадагӣ почама видео кунам, дар Ютуб нишон будам. Мара ана ҳами компанияи Фаберлик кор дуромадам, правила ҳоша кардам. Ҳеҷ маҳал очередь и хлеб да бирай, 20 одам истодагӣ бошад, ту намерай, а якм якм ту хлеб а бигирӣ. Компанияи Фаберлик да ки омадӣ, сабру тоқат ки кардӣ, команда ки сохтӣ, бурд мекунӣ, пул кор мекунӣ. Кор барои занҳои хонашин шид, ин маъное надорад, ки мо дар диван хор рафта пул кор мекунем. Моро меҳнат мекунем, апа, моро меҳнат мекунем, команда месозем, 24 соат қати ӯ командамон кор мекунем. Яхе духтаракое ҳастанд, ки активный анд, ба як бор корро мефаҳманд. Яхе духтарако, яхе занҳое ҳастанд, ки мактаб хондагӣ нестанд. Мо қати ҳар чӣ хеле ки синфи яга меомӯзӣ, вайёра мо ҳафтаҳош қати корро меомӯзонем, ки вай корра ёд бигирад. Худа давраҳои, бигем, ки пайғамбария мисол меёрӣ, меги, овози зан сатр нест. Мақсад, давраҳои ман намедонам, бо мегӯм, ки ман мулло нестам, апаҷон. Давраҳои пайғамбарира монен ба ҳаму давраҳои пайғамбарӣ, барое ки дар и дунё, дар давру замонае ки дами момент рафтеста, ягон кас ай давраҳои пайғамбарӣ намекунад. Бовар кунен, валлоҳ алам, ман ҳечи намегум, апаҷон. Як бор номерота дар ҳаму каналат бумон, бугӯ, ки занҳое ки аз дасти шавҳаротон шиканҷа дорен, дар Ватсапи ма бинависен. Қасам ба он худое ки халқм карда, успеть и хонданаш намекунӣ, апаҷон. Ҳамин хел бисёранд, ҳамин хел мада менависанд. Ма дар компания Фаберлик кор кардам, пули хонама кор кардам. Дар сарм шавҳарам ба молоток задагия, мегуфт, ки буку, буку, ай огород набуро, яке ма буром, буром ай огород, ба молоток мезад. Я ова бихӯрам, ту бояд ки ин соат кор кунӣ, ба ов бихӯрӣ. Условия мемонд, условия қати ма да ӯ хона авқот мехӯрдам, условия қати ма да ӯ хона кор мекардам. Шояд ҳеҷ ка надида боша ира. Агар ма дурӯғ бугум, забони ма қоқ шава. Худованди ма дида буд, ки мара шавҳарам чӣ хел зулму азоб медод. Як гӯспандаке ки мемирд, як гӯспандаке ки таваллуд мекуна, норасидай, пӯст надора, ними либличакай гӯштай, мегуфт, ки ба ҷои ҳами фарзанди ту бумбура. Мара мегуфт шавҳарам, ана ҳами гапора шавҳарам мара мегуфт. Имрӯз миллионта СМС, вақте ки ман историяма мегӯм, анами хезанҳое ҳастанд, ки дар Ватсапи ман айрӯи, бигем, ки шиканҷаи шавҳарошон шикоят менависанд. Не ки ман чӣ мегум шуна, апаҷоно, ай Худованд талаб кунем, барое ки ман фақат ай Худо талаб мекардам. Худованд, мегуфтам, фақат барои ман роҳи рости зиндагиро нишон буде, фақат барои ман роҳи рости зиндагиро нишон буде, ки ай ҷоном сер шидам. Ҳар вақте ки ба мушт мезанад, уже дарди дуюм мушти вайда ман тоқат надорам. Мегуфтам: «Худоҷон, фақат барои ман роҳи роста нишон бутем». Ягон намози таҳаҷҷуди ман, апа, то имрӯза ман тарк кардагӣ нестам. Ман ҳар шаб намози таҳаҷҷуд ман мехонам. Фақат ай Худо талаб мекунам, ки Худованд, мара ба роҳи рост ҳидоят кун, мара ба роҳи рост ҳидоят кун. Фақат ҳамин сухане дар даҳани ман. Духтаракое ки қатима кор мекунанд, ман ҳамаш да дасти ёрӣ ман расидагия, ҳамашон пул мегиранд. Ҳар вақте ки пул мегиранд, ман, валлоҳу алам, то имрӯза ягон кас барои Фаберлик реклама хардагӣ нестам. Чанд қай пеш рафтам, айрӯи ҳамин каналам пеш рафтам. Ҳамашон дар ҳаққи ман дуо мекунанд. Ҳар вақте ӯ дуо мекунанд, ман гирья мекунам. Мегӯм: «Наху ман ҳамиқа коре карда бошам, ки дар ҳаққи ман ин қадар дуо мекунанд?» Ва марде ки ман барои вай ҳаёт ма бахшидам, барои ӯ ман фарзанд таваллуд кардам, барои ӯ ман тамоми узви бадан ма бахшидам, тамоми кори зиндагиша кардам, мара қадр накард. Имрӯз занҳое ки ма, бигем, ки ё пулш рӯй мекунам, занҳое ҳастанд, ё ки, бигем, ки барои даҳами кор дастгиришон кардагим, чанд қадар барои дар ҳаққи ман дуо мекунанд. Дар кор нест, апаҷон. Ин қадар занҳое ки роҳи зиндагишона ёфтагиянд, шумо моро ихелӣ накунед. Дар кор нест ихелӣ кардан. Буфаҳмед маънои Фаберлик. Фаберлик бизнеса, 1 миллион сетевой бизнес қарор дорад. Охи аз Орифлейм, Эйвон, пранамечи, охи миллионта ҳаст. Ҳамаи ҳамин мондагӣ имина, апа, худат Фаберлика қапидестӣ. Фаберлик ҳаром, Фаберлик ҳаром. Биёр кани, мо сертификати ҳалол дорем. Не ки, апаҷон, ман ҳечи нагуфтум. Ҳамун якум видеое ки кардӣ, ман ҳечи нагуфтум, ягом чӣ нагуфтум. Бо дар комментарият навистам, ки Ассалому алайкум, апаҷон. Апаҷон, шумо дар кадоме корро фаҳмонда, хато фаҳмондагиай. Дар компания Фаберлик бепулам бизнес карда мешава. Ман дар канали худам видео мекунам. Анами гапа ман дар комментария шумо навистагиам, ҳеҷ чиз нагуфтам, балки ман ҳурматат мекунам айрӯи он ки хондагӣ. Ман ҳамаи занҳои мусалмона ҳурмат мекунам, хоҳ сари лич боша, хоҳ ну мол дора, хоҳ ну мол надора, ман ҳамаша ҳурмат мекунам, барое ки ман худам зан ҳастам. Пеш аз оне ки ман як зани дигара як гап мегум ё ҳаромхӯр мегум, я чи дига мегум, пеш аз он ман бояд худмаву фарзандои худма фикр кунам. Як каса карди, як каса ов дидаша ки резонди, ови дидата мерезонанд. Вақте ки ман ҳамун рӯзе ки ҳамун видеоро кади, апа, ман дар Доғистон будам. Доғистон, медони, яке аз шаҳрҳои исломия, ҳама анамихе ниқоб мепӯшанд, рувошон маҳкамай. Ман ҳамунҷа баромад доштум, темаи ман тамоман дигар буд. Ман мавзӯе ки ман ҳамун рӯз бояд баромад мекардам, тамоман дигар буд. Вақте ки ман ҳамин видеоро дидам, ман уже, бигем ки, вақте ки ҳаромхӯр ҳамин гапа ки гуфти, апаҷон, ман уже оби дидаи ман худашам хе рафтан гифт ки нахо ман иқа, ман аз синфи чорим Қуръон хондагим, ман иқа меҳнат кардам, омадам, ирӯз мара як зане ки шариата ҳамаша медона, мара омада ҳаромхӯр гуфтестай. Дар комментария ҳама иш иша ҳақора дора, иш иша ҷанг дора, авайш айдур шитай тамошо дора. Ҳами хе гирья кардам, ба худо. Ҳози ма баъди и баромадам, баъди ин ами гавзадагиём, ма баромади дар Доғистон ма мемонам. 18-уми март ма дар Доғистон баромад кардагӣ мемонам, тамошо кунед. Ман вақте ки саҳна биромадам, ӯ қадар ҳам анами як зал 450-та директори компания Фаберлик фақат ай Доғистон шудагӣ буд. Ҳамаи ҳаваёро дидам, дига худма қапида натонистам, гирья кардам. Бигем ки Марьяна Умарова, миллионери компания Фаберлика, ҳаму форма, ҳаму ташкил кардагӣ буд, омад, ҳами хемара дар оғӯш гирифт, гуфт ки: «Саида». Вай медони ситуация мара, ма гуфта будам ша ки ма ҳози ма ҳами хе як зан биромада, ҳами хе кадесе, ма дар ин положение. Гуфт ки: «Саида, никогда», гуфт, «вообще ғам нахӯ», гуфт, «тамоман баромадта ку». Ман вақте ҳаму саҳна биромадам, хиёл кардам, апаҷон, ки шумо дар ҳаму зал шиштагие ва ман гуфтам ки имрӯз мавзӯи ман дигарай, ай ҳамаи шумо узр мехоҳам, мехоҳам ки дар бораи историяи худам гап занам. Ва ман дар бораи историяи худам камакак гап задам, дига гап зада натонистам, бас кардам. Ман мемонам баъди ҳамин гапзаниём, апаҷон, гӯш ку баромади мара. Лекин он директорҳои ман ки имрӯз вақте ки буромадиву и гапа гуфти, ҳама коргарои компания Фаберлика ҳаромхӯр гуфтӣ, ки миллионта занак дар иҷа кор мекунад, на як солу 2 сол не, 25 сол шуд, яхе занакое ки кор мекунанд дар компанияи Фаберлик, ҳаромхӯршон ки гуфтӣ, вақте ки ватсапта ёфтиян, апаҷон, дар ватсапат ки навистиян, ҷавобшон бугардон. Бояд ки дар ватсапу ҷавобшон бугардонӣ ва ё публично наметавонанд худта савол дода, дар ватсапушон ҷавоб бугардон. Директорои ман менависандта, ҳол он ки ба забони ширин: «Апаҷон, ина мо кор кардем, ина мо дидагием, мо дигаргун шудаги аз зиндагимон, сабаб дар чия, мақсади чие ки ҳамин гапа гуфтӣ?» «Ба ман садо роӣ накунен, ман гӯш намекунам», чор нишон мекунӣ. «Ба ман садо роӣ накунен, заблокировать мекунӣ. Ба ман садои бисёр роӣ накунен, ман гӯш намекунам», заблокировать мекунӣ. «Лутфан ба ман нанависен», заблокировать мекунӣ. Вақте ки, апа, биромадӣ ки гав задӣ, ана михелай, бояд ки саволҳои одамое ки успешный шидагиян, ана ки ҷавоб биёвӣ. Лекин баъди ин навор агар хафат карда бошам, бахшиш мепурсам. Агар аз ягон гапи ман хафа шидаги бошӣ, бахшиш мепурсам. Ҳолон ки ба иззати нафси ман бахшидаги, махта бахшидам, апа. Вақте ки худат меги ку ман ҳеҷ кара намебахшам, ки худта ҳеҷ ка ҳечи нагуфта, именно ман ягон чиз нагуфтам, ки меги ки ман ҳеҷ кара намебахшам, ҳеҷ кара намебахшам. Ман худта мебахшам, не ки худта Худованд бибахшад. Вақте ки ӯ қадар оби дидаи ман ӯ рӯз да ӯ, бигем, баромадам рехт, худта Худованд бибахшад. Ман дар ин моҳи шарифи Рамазон дар ягон кас кина намегирам, кина надорам. Ҳар он чизе ки Худованд барои мара метиҳад, бениҳоят шукронаи Аллоҳи меҳрубон мекунам. Ва он занҳое ки дар хона нишастагиен, барои мо саводи олӣ дар кор нест. Ман медонам, ки шумо хондагӣ нестен. Барои мо дипломи олӣ дар кор нест. Номеро ма дар якум комментария закрепить мекунам. Дар номерои ма бинависен, якҷоя дар компанияи Фаберлик кор мекунем. Компанияи Фаберлик кори ҳалол, сертификати ҳалол дорад ва дар компанияи Фаберлик сразу пул кор намекунӣ. И бизнеса аввал мо шумо дар бизнеса ёд метиҳем. Сразу харид накунед, мо шумоя маҷбур намекунем. Шумо аюдаш наброея, мо шумо да кора мефаҳмонем. Аюдаш наброe, ай группаи мо броен, равен. Мо ай паси шумо ягон гапам намегем, ҳаққи гап заданам надорем. Як компанияи озода, чӣ хеле ки ҳамия магазина мекушоӣ, аюдаш набуромади, маҳкамаш мекунӣ, ирам ҳамия. Валлоҳ алам, компания ягон кас да қарз наметиҳа, апаҷоно, ки шумо қарздор шаве. Шумоя, валлоҳ алам, штраф намекунад, ки шумо бигем, ки битарсен. Ягон ҷои тарсш нестай. Будроен, аюдаш буромаден, соҳиби ҳамаи чӣ мешен, пул кор мекунен. Аюдаш ки набуромаден, мо шумоя маҷбур намекунем, кор накунен. Ва боз як чи дига гуфта намона, ки апаҷони азизи меҳрубон, апаҷони мулоем, ки ҳамаи чиро медонӣ, кредит гирифтан дар шариат ҳаромай, барое ки мо процент меспоранд шахсоне ки кредит, ман надорам кредит, шахсоне ки кредит мегиранд, процент меспоранд. Ва 90 фоизи мусулмонҳое, ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, ай Россия хона кредит гирифтагианд. Хуб мешуд, ки дар бораи ҳамин мавзӯъҳо видео мекардӣ, барое ки ваё маҷбур шудагианд, ҳамин кора кардагианд. Ҳеҷ маҳал ҳеҷ ка ай хушбахтиша намеравад кредит бигира. Бо чӣ гуфтанӣ будам? Боз як гапи дигар, ин муҳим аст. Компания Фаберлик ин официальный корай, мо налог месупорем, мо қонунӣ. Он шахсоне, ки директор мешаванд, компания қати договор мекунанд, налог месупоранд. Ман налог месупорум, ман то 1 миллионам налог месупорум. Бовар кунед, ҳар як 3 моҳ пас ман налог месупорум. Ман ИП шудагиам дар компанияи Фаберлик, ҳар як 3 моҳ пас ман налог месупорум. Официальный корай компанияи Фаберлик. Шахсоне, ки пособия мегирен ай Россия, шумо гражданин Тоҷикистон боше, шумо метавонед ай Тоҷикистон документ бикуне, бигире, пособияҳои шумо намесӯза. Метавонед ай Россия пособиётона бигире, дар Тоҷикистон документ бикуне, маошотона бигире, ягон, бигем, ҷои зарари зиёнаш надорад. Шахсоне, ки кор кардан мехоҳед, дар номерои ма бинависе. Ва ин апаи азизмона ма ягон чиш намегум. Ира аллакай ма ҳамин шав буд, ман руководствои компанияда навистам, ки ҳамихе гуфтаистай. Ма хоҳиш мекунам, ки гапҳои ҳамин занака ба русӣ перевод куневу гӯш куне. Аллакай и апара да суд додагиянд, компанияи Фаберлик и апара да суд додагия. Худованд оқибатша ба хайр бигардона. Апаҷон, ҳар куҷое ки ҳастӣ, бо Худованд аз ин дам оврута баланд бигардона, иззатмандат бигардона. Лекин ба аксҳои ҳар кас кордор нашава. Ман намегумуд, аймора биги, ҳози удалить ки, чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, гуноҳи ма камтар мешавад. Анаку баромади мара тамошо кунед. Апаҷонои азиз, тамошобинони азиз, аз ҳамаи шумо кадомита ки хафа карда бошам дар ин пешомади моҳи шарифи Рамазон, аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. Худованд бахшандаву меҳрубон аст. Мо бандаҳои пургуноҳи ва ё кӣ ҳастем, ки як каси дигарро намебахшем? Марам бигем, ки ай ҳама бахшиш мепурсам. Касонеро, ки ягон вақте ки ба ягон калимае, ки агар дар иззати нафсшон расида бошам, бахшиши зиёд мепурсам. Худованд ҳамаи моро ба роҳи рост ҳидоят кунад, занҳора ва ҳама кулли занҳора, кулли занҳо, ман фақат дар ҳаққи занҳо дуо мекунам, кулли занҳора хушбахттарини ҷаҳон бигардона, ҳамаи мушкилиҳошонро осон бигардона, ҳамаи бемориҳоро шифои комил бития, ҳамаи қарздороро аз қарз халос бигардона. Дар ин моҳи шарифи Рамазон рӯзаву намозҳои хондаи моро ба даргоҳаш қабул бигардона. Алҳамдулиллоҳ, луқмаи хӯрдагим ҳалолай, барое ки ба меҳнати ҳалол ма кор мекунам. Марҳамат, навори моро тамошо кунен, фикру ақидаҳои худтона дар комментария бинависен. Фикру ақидаҳои ҳар яки шумо барои ман беҳад муҳимай. Еще больше охватить людей. Эта звезда приехала к нам из Тюмени, и она сейчас вам расскажет, как работать через YouTube, как она начала и как она за 1,5 года сделала такой результат. Стоя под ваши бурные аплодисменты, я приглашаю на сцену Раджабову Саиду! Руки, руки, руки! Вставайте, кто сидит! Как можно сидеть? Встаньте! Это же сидит еще кто-то! Вот кто там сидит? Встали, встали, встали! О, молодец! Помогите, кто не может встать! Вот! Сейчас. Еще раз, Раджабова Саида! Добрый день всем моим друзьям, всем вам. Я очень рада, что здесь нахожусь, напротив вас. Гостеприимной земля Кавказа. И, воспользуясь моментом, благодарю Марьяну Умарову за приглашение. С удовольствием, с огромным удовольствием я купила билет и вылетела к вам. Я чуть-чуть очень плохо разговариваю по русскому языку, но Главный результат! я уверена, что вы меня понимаете. Здесь самый главный результат, а не это, чтобы мы в 100% знали русским языком. Я, и как и все женщины, хотела зарабатывать. Судьба свела меня с моей наставницей Саторова Манижей. И она зарегистрировала меня и сказала, что с компанией Faberlic можно ставить цель и поменять всю свою жизнь. И я ставила свою цель. Я сегодня слышала, что мою историю успеха не все, оказывается, знают. Я думала, сегодня не буду здесь историю успеха, буду про YouTube разговаривать. И сегодня хочу сначала про себя и про свой YouTube-канал, как я там работаю. Я родилась и выросла в Таджикистане. Мне 30 лет, у меня трое детей. Когда мне исполнился 1 год, мои родители развелись, и мама вместе с нами приехали в столицу города Душанбе. Я выросла в Душанбе. Я училась в средней школе. Моя мама работала на рынке, чтобы кормить нас. И когда мне исполнился 10 лет, я начала помогать маме. Я училась в обед. С утра до обеда я была в школе, а обед сумку взяла, пришла на рынок. И торговала, и читала. У меня в школе все вот эти организаторы, все и танцы, и все, что происходило в школе, провела я. Я была отличницей. И в олимпиадах, и везде всегда в нашей школе меня отправляли. И я очень любила читать и очень любила работать своим трудом, зарабатывать деньги. И мне было 10 лет, в нашей классе, когда было 23 февраля, я всегда шестерых поздравляла, потому что у меня были личные деньги, я всегда вот с огромными подарками шла в школу. И каждый день все свои одноклассники собирала, там им что-то покупала, потому что я не считала. И я каждый день, когда зарабатываешь, не считаешь, сколько у тебя денег, и ты куда ее тратишь. А если каждый день каждый день, когда я всем своим одноклассникам порадовала, что-то купила, от этого я набирала, как сказать, Энергию. Больше энергии, и мне это нравилось. Когда мне было 19 лет, я приехала в Новосибирской области, где все мои родные живут. И я там вышла замуж. Замуж вышла, 5 лет жила в Новосибирске, у меня появились двое прекрасные мальчики. И потом мой муж сам по профессии юрист был. И он купил в деревне дом, не один, а два, и оставил меня там. Я там, как оставил? Он в неделе один раз продукты носил, я сидела там, потом через 2 месяца после этого, через 2 месяца он привозил 27 коз и баранов. Я за ними ухаживала. Конечно, было очень мне трудно, потому что я девочка, в городе росла, я не видела эти козы. Я любила животных, но я очень их боюсь и боялась в то время. Но ради детей, чтобы семья была дружна, чтобы мы друг друга понимали, чтобы мои дети видели папу каждый день. И эти ласки, которые все папы дают своим детям, я тоже хотела и терпела. Терпела. Потом, каждую неделю, когда он пришел, уже эти недели превратились в месяца. Он месяца не пришел. И каждый раз, когда деньги нужны, там аптеках нету, деревни, вокруг лес. Кого-то попрошу, кого-то можно, пожалуйста, к соседям бегаю, все равно они мне помогали. Мне самой было больно, когда так живешь, живешь, человек думает, что он оказывается такой, его судьба такая, надо терпеть. А тут же я не терпела, я думала: не, это не та Саида, которая всегда с деньгами ходила. Я никого деньги не просила никогда, почему сегодня прошу? И стала открыть свой YouTube канал. Открыла YouTube канал. Причиной этой была мне это нужда, я нуждалась в деньгах, вот поэтому открыла свой YouTube канал. И рассказывала, как я живу в лесу, в глуши России, как таджикская девушка живет с тремя детьми, с баранами, с козами в глуши России. Несмотря на маленькие просмотры, я ежедневно, ежедневно снимала видео с огромным с удовольствием. Я не смотрела, там у меня 100 просмотров, 50 просмотров. Каждый день по часам я снимала, потом эти видео я 20 минут делала, чтобы людям не скучно было, что они все. Я на скорости ставила, чтобы им интересно было смотреть. Каждый день что-нибудь готовлю, десерты делаю, барани кормлю, как с детьми работаю, за детьми ухаживаю, как мои дети не ходили в садик в то время, вот сейчас старшему 8 лет, он не ходил в садик, но он все знал, когда пошел в первый класс. Я все сама занималась с ней. И, алхамдулиллах, я его научила читать намаз до 7 лет. Все научила, и все это я снимала одновременно. Все мои подписчики это знают. Потом днем и днем начались набирать просмотры мой канал. Я очень обрадовалась. Когда муж знал, что я деньги получаю, он начал сломать мой телефон. Каждый раз, когда он сломал, я купила новый. Он сломает, я куплю новый. Эти зарплаты все на телефоне ушли, каждый, который я с Ютуба получала. Потом думала, так не пойдет, я тоже стала хитрой. Когда он придет, телефон выключу, как будто все перестало. Бегаю, ну, жалоба не было у него, со с его стороны, с мужа, не было жалобы. Он всегда хвалил, как я вкусно готовлю, дети ухаженные, бараны все живы, здоровые. Да, все. Он всегда меня: «Спасибо за твои родители, что, да, росла такую девушку». Всегда он меня хвалил. А потом началась зима. Зима у нас по минус 50-60 градусов. И иногда успеваю, иногда нет. Потому что их количество уже 90 коз, баранов. Я же не могу круглосутки стайки проверить, кто там как рожает, не рожает. Надо же, когда рожает, они маленькие же, сразу домой занесешь. И вот причина нашего конфликта вот это, что я не успевала. Реально я не успевала, но я очень любила свою жизнь. Вот очень. Потом смотрю, он недоволен, каждый раз придет, орет, материт. Думала, не буду выбираться с этой деревни, начала копить деньги. Копить деньги я начала, когда я стала директором. Никто не знал, в деревне никто не знал, что я работаю в Фаберлик. Никто. Я стеснялась показать свои продукты. Сейчас говорят: «Она дура, что ли? У нас в магазине все есть, она нам свою продукцию показывает». Никто не знал в деревне, что я работаю в Фаберлик. Я барани отпускаю, с ними хожу, они в лесу, я с телефона снимаю, одновременно рассказываю от компании Фаберлик, какой у нас работа, какая она прекрасная, какой продукции, сделаю, ставлю штатив, телефон на штатив, что делаю, уборка, чистки, все у меня, добро, зайдешь, добро пожаловать, все, Фаберлик был у меня дома, потому что у меня были деньги, которые я с Ютуба получала. И с эти деньги я покупала. Я не торговала никогда. Никогда я продукцию компании не торговала. Все то, что я заказывала, это только для себя было, для своего дома было. Потом, когда я стала директором, пошла на пункт выдачи. Пункт выдачи от нас 35 километров далеко был. И автобус один раз в день ехал туда, один раз. Был момент, который на несколько секунд я опоздала, так и осталась. Это очень грустно, когда с детьми готовишься и автобус не успеваешь, обратно пойдешь домой. Потом пошла на пункт выдачи, хвастала, что вот я стала директором. А эта женщина, благодаря этой женщине, сразу она написала Марию Холодняк, менеджер по развитию Сибирской области, что вот в Тогучине живет директор. И она сразу набрала, набирала, мне звонила, и я с радостью такая: «Да, я директор». Она говорит, она сказала: «Саида, вот у нас будет форум в Новосибирске, можешь приезжать?» Конечно, это где будет? Я хочу, я очень хочу посмотреть на все это реально, прийти на живую, всех вас увидеть. На 10 тысяч я заказала такси. На 10 тысяч. Эти 10 я с трудом и яйцо продавала, и молоко продавала. Эти 10 тысяч я копила. Потом с детьми я ехала в Новосибирск. Новосибирск от нас был 135 километров. Ехала, такая я туда зашла, думала, кроме меня здесь звезда нету. Все со мной фотографируются. Но я закрыла директора, в то время открытый рубиновый был. И она, эти видео есть, я еще такая наивная. Меня приглашали на сцену. Мария Холодняк говорит: «Вот новый директор компании Фаберлик», все стали, я в шоке, что, оказывается, я такая, да, звезда, а живу так. Почему так? Нет, нет, я не буду больше так жить, я люблю себя. Почему у меня в аттестате все пятерки, я там ухаживаю за баранами, что меня И начала вот, когда первый раз я документы сделала, я получила 180 тысяч рублей. 180 тысяч рублей, да. Это первая моя зарплата. С каждым днем она выросла. Как Фарагиз Джафарова говорит, Саида растет не по дням, а по часам. Это была моя цель. Каждый каталог новый звания. Каждый каталог. В каталог 6 директоров я росла. В каталог. Одним за другом, одним за другом закрыла. У меня была возможности взять кредит. У меня была возможность, мои братья миллионеры Новосибирск, чтобы пройти, да, они никогда меня не отказывали ни в чем. Я сказала: «Нет, я отсюда выйду, свой дом зайду». До последнего капелька я терпела там. Что говорить, не говорить, свои дела доделаю, покормлю всех, сижу в телефоне. Сутки, вот верите, нет, Аллах свидетель, в сутки я 3 часа спала. Вот в сутки я 3 часа спала. С утра до вечера я снимала. Вечером детей покормила, с ними спала. 11 часов встала, до бомдода, до 5 утра я работала. 5 утра работала, потом 2 часа сплю, огород зайду. Так я жила. И когда закрыла золотой директора, у меня уже копились 800 тысяч рублей. 800 тысяч рублей я купила в Оренбургской области, в городе Медногорск. Это же то же самое, какая-то деревня, но в другом городе. И сразу купила билет с детьми. Муж сказал: «Куда идешь?» Я сказала: «На каникулы, скоро вернусь». Детей взяла и ушла. Он еще так издевался, что каждый раз говоришь: «Иду», потом через 2-3 дня вернешься. На этот раз на сколько дней идешь? Я сказала: «На этот раз на 3 месяца». И больше я не вернулась. Я приехала в Медногорск. Там мне тоже мои подписчики жили. Они очень меня сочувствовали все. Очень для меня было это трудно. Это все женщины знают. Когда я все... Я ничего из дома мужа не взяла. Ничего, абсолютно ничего. Там я все условия делала. Да, конечно. Только я вот своих детей взяла. Каждый, я детей в такси посадила. Я не помню, хоть, по-моему, 20 раз. Я приду, дверь открою, на все смотрю, уйду. Приду, на все смотрю, уйду. Да. Саида, браво! Смотри, какие молодцы! Это тебе. Это тоже тебе. Тут еще красота. У! И я хочу вручить Саиде вот такое колечко. Фотограф может сюда подойти, чтобы нас красиво снять. Вот такую красоту. Я тебя чуть-чуть поверну, слишком назад пошел. Все хорошо? Ага, давай. Вот. И я хочу подарить Саиде, о, как блестит, смотрите. Эту красоту. У Саиды и так некуда надеть кольца. Вся в бриллиантах. Смотрите. Саида, это огромное тебе спасибо за то, что ты приехала, за то, что дала вот эту информацию нашим девочкам. И вот твои красавицы пришли поздравлять тебя. Иди сюда, иди. Аплодисменты Саиде. Эти девочки тоже из Таджикистана, они сегодня у нас в гостях. Алиша, какая ты молодец! Justice Хаджа. Спасибо, девочки. Так приятно. Даже не структура Саиды. И все девочки несут подарки. Это очень приятно. Вы отдаете, вы получаете. Еще раз повторюсь, в стократном размере. Огромное спасибо. Пусть воздастся. Спасибо еще раз, Саида. Наши планы строим быть красивыми. Мы себе А теперь я хочу пригласить на эту сцену людей, которые поднялись на следующую ступень маркетинг плана. Это сколько баллов? У кого 2000 и кто ждет поздравлений, оперативно отвечают. Да, это 2000 баллов. Это один шаг до звания директора. И это у нас старшие вице-директора. Правильно, спасибо. И новый старший вице-директор Алтемирова Алиса. О, Алиса, давай ждем на сцену. Еще один новый старший вице-директор Нурулаева Асия. Наконец увижу Асю. Еще один новый старший вице-директор Зурабова Мадина. Не пустил все-таки муж, как она хотела. Очень хотела. Мадина, мы с тобой. Еще один новый старший